Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар кӯчаи Мирзо Турсунзода қарор дорем назди Овир. Дар ин ҷо Ёвар, аз ин тараф роҳ ба сӯи донишгоҳи Саванӣ мешавад ва дар он ҷо Душанбе плаза. Дар ин ҷо Овир ва аз ин ҷо чораҳа мешавад роҳ ба сӯи Зилёни ва Садбарг ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Ашан. хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Маҷмӯаи Бахт мебошад. номаш дар мана ҳамун бинош. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз он ҷо омадем, дар он ҷо чораҳа аст. дар ин ҷо ҳам чораҳа мебошад. аз ин ҷо роҳ ба сӯи Ашан мана ҳамин бинои истиқоматӣ мебошад. тирезаҳои хона тарафи раҳ нигоҳ мекунанд, аз ин тараф ҳастанд дӯстони азиз. дар 12 мошина худи бино аз 16 мошина иборат аст. дӯстони азиз, мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ мебошад. дар он ҷо наздикранда раҳи мошингард мебошад ва хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. лифташо часпондестанд. тирезаҳои хона тарафи раҳ нигоҳ мекунанд. дар ин ҷо як детский площадка мешавад дӯстони азиз. ин биноҳоя лифташон аллакай часпонданд. бинои хонаи имрӯзамон лифташо ҳозир часпондестанд. марҳамат дӯстони азиз, мана лифта мебошад. ҳозир усто иминами лифта часпондестанд. марҳамат, мебурем ба 12 мошина. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. хоная сиашкои полиш кардагия, пули шкатурша додагия дӯстони азиз. чӣ қадр мебинем хум ҳамаш ҳаст. шкатурша усто карда метиҳанд дӯстони азиз. пули шкатурш супордагия. духонагаи полноценни мебошад. 3 та тиреза дорад. 91 метри квадрати дӯстони азиз. марҳамат. симои якум дараҷа задагия дӯстони гиромӣ. монтажи барқ ҳамаш кардагӣ. ҳозир лифтҳои дома часпондестанд. моҳои хариб аллакай дома меспоранд дӯстони гиромӣ. тирезаҳои панорамӣ дорад. минтақаи бениҳоят хуб. кӯчаи Мирзо Турсунзода, Овир, маркази шаҳри Душанбе. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, садик, супермаркети Ёвар ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд ва Ашанам дар наздикии хона ҳаст. марҳамат. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва дар ин ҷо ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед коридори хонаам калон мебошад. баъде ки шумо хонаи таъмир мекунед, боз аз ин ҳам ба чашми одам калонтар метавад ва ширкати бениҳоят хуб мебошад. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо балкон аст ва дар ин ҷо тирезаҳои панорамӣ мешавад. ширкати сохтмонӣ часпонда метиҳанд. марҳамат дӯстони азиз, мана ҳамин Ёвар мебошад. чораҳа аз ин хел рост барем роҳ ба сӯи марказ мешавад. дар он ҷо Душанбе плаза ва аз ин тараф поён фуроем боз чораҳа мешаваду роҳ ба сӯи Садбарг ва Ашан. худи бино аз 16 ошона иборат аст. хона дар 12 мошинаш ҷойгир мебошад. лифтҳои дома часпондестанд дӯстони азиз. симо якум дараҷа задагианд дӯстони гиромӣ. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. отоплени мебошад, трубаи отоплени. марҳамат. ва дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз. боз такрар мекунем. сиашкаи пол кардагия, шкатурша карда метиҳанд. трубаи отоплени. марҳамат дӯстони азиз.
ширкате ки ин домро бардоштагият дӯстони азиз бениҳоят як ширкати хуб мебошад. яке аз беҳтарин ширкатҳои Душанбе ва худи маҷмӯа номаш маҷмӯаи бахт. ҳоҷатхона, ва инҷо ҳамум. нархи хона бошад $65,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавен ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. масоати хонаам хуб аст. панлатсени духонага, коридори калон дорад, яъне холи калон, дута ҳуҷра, ошхона. марҳамат ҳамшонони гиромӣ, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.